Салом алейкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Бардора чӣ хеле ки дидесен, автобуси Asian Express расо 10 число сафар кардан аз Душанбе то Москва метро Котельники омад расид. Хуш омадед мегем нафаро ки аз Душанбе сафар кардан ба хатари Душанбе Москва автовокзал Котельники. Расо рӯзи 15 число аз Котельники автобуси Asian Express сафар мекунад. Хуҷанд Душанбе прямой рейс без пересадка 7000 нархи чипта. Ба саволоро ҳам додем, мардум ягон жалоб шикоятон надора. Соҳ саломат омадан расидан. Салом алейкум, ҳоҷи Ройгон Авиа гап мезанам. Чӣ хел омадед? Зур омадем. Ҳамин хел омадем, ҳамин хасоз омадем ки ягон камбудӣ не шофёр дем ҳамаш. Ба тамошобини канали Ройгон Авиа чӣ гуфтанед? Сеем ки ҳама вақт ҳамин автобус аҷа филус карда омадан гира. Прямой рейс без пересадка, ягон чинигарӣ нест. Фақат комфортна омадем бе ягон. Ба нафарои ки айси сафар мекунанд чӣ гуфтанед? Ай сафар кунем ишонро бо ҳамин хел мебинем, ҳамин автобус свор мешем мерем. Ман Давлат. Давлат, аз куҷои ҷустанед? Айдарвоз. Аз Душанбе чандум число сафар кардед? Дahum число аз Душанбе биромадед, на автобуси Asian Express кардед. Чӣ хел омадед? Рада ягон мушкилот дуч шудед? Соз. Не, худоро шукр не. Ҳама 100%. Ба тамошобини канали Ройгон Авиа чӣ гуфтанед? Нашод ки автобуси Asian Express. Нашод ино ҳам прамой ба ҳамино биравам, ба дигар чизо наравам. Ширкатҳои дигаре ки через пересадка мекунанд, паспортико ба мушкило мардума дучор мекунанд, буду фақат сафар кунанд аз Барои ки Душанбе. барои ваде чишмам дидам ки ҳами кида чукан ва ҳамҷа лоқ гаштаесан, гӯспанди гаранг барои. Да мардум ба мушкило дигар ширкатҳо дучор шудагӣ буда раҳда мондагӣ буданд. Саломат бошед. Ва гуфтанем ки расо рӯзи 15 число аз автовокзали Котельники рейс аста ба хатсайри Котельники Хуҷанд Душанбе прямой рейс Asian Express. Шумо метонед биёед аз Котельники чиптара харидорӣ кунед аз Ройгон Авиа касса официальни нарх 7000 рубл, як багаж то 30 килора бесплатна ва 5 то 7 килора хурдани ручной метонед гирен. Ва нафарои ки бори зиёдӣ дорен 100 рубл килошай. Ва нафарои ки дар ҳақиқат документ надорен, возвращение народи нагирен ё ин ки фақат кати шофёро шумо метонед муомила кунед, мо ҷавобгарӣ намегирем нафарои ки бе документен. ман он ғарибе ки дар мулки бегона барои ба даст овардани ризқу рӯзӣ овора шудааст тақдири талху сарнавишти пур аз дарду ғам доштаам. ва инчунин нафарое ки мехоҳем билетҳои самолёт арзон харидорӣ кунед, на фақат билетҳои автобус аз кассаи Ройгон Авиа шумо метавонед харидорӣ кунед, балки билетҳои самолёт ба нархи дастрас, билетҳои камбизоатӣ ҳастай. Худоҳофиз, то дидори оянда мо шуморо интизорем дар автовокзал Котельники авиакассаи Ройгон Авиа.